Ҳама салом алейкум, бардор хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Мувофиқи графикае ки худи ман сохтагим бояд ки имрӯз видео аз рубрикаи антидаҷҷол бурояд. Ва шумо медонед ки аллакай ин даҷҷолое ки мо дар борашон дар ин рубрика гап мезанем, материал хеле ҳам зиёд вақтҳои охир ҷамъ кардагиянд барои мара. Лекин во ягон ҷон ҳам мегризам ки ози кору бори муқати ва ё бисёрай. Да, конечно. Мешава рубрикаи хабарӣ. ва ин хабарҳо ман хиёл мекунам ки чем ва ё муҳимтарай. бародарое ки жӯлкашу язда шудагиай ягон чизи хунук мехӯранд дарам шикамашро дар мегирад ёки вуздути мешавад яки дамш меорад. беҳтарин роҳи ҳал желудок астае ки ширкати шифофармо ба шумо тавсия медиҳад, метавонад ки ҳамаи ҳамин мушкилиҳоро бартараф кунад ва ҳамчунин воспаление мегирад, язд варагу мекунад, ягон микроб гирифтагӣ бошад микробагу мекунад ва ҳамчунин метавонад ки желудкаи шуморо аз ҳамаи дардҳо табобат кунад. бародарое ки мехоҳанд желудки худро закас кунанд, дар комментария даромада моне мо ватсаби худро сразу ба шумо равон мекунем. ва хабарҳои имрӯзае ки дар борашон гап мезанем ин ҳастаи хабарҳои муҳоҷиратӣ, хабарҳои вақте ки дар Доғистон шудагӣ буд, фарқияташ мисол мегирем аз крокус чӣ буд, причём фарқият муҳима бардор дар давоми видео тамошо мекунем. ва Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи ҳамун ҷангуваре ки дар видеои пешина мо дар бораш гап задем, ки гуфтагӣ буданша ки аз клуби Нурмагомедов ҳастай, дар бораи Ҳабиб чӣ гуфт, яъне ки хабарҳои ҷолиб мешавад бардоро. ва пеш аз видеоро сар кардан мехоҳам дар як борае гап занам ки дар видеои охир нависондам бардоро вақте ки ман тавсия додам ширкати парвоз авиара ва гуфтанд ки ҳолат дар сарҳад хуб нестай, тавсия натен одамро барои гузаштан. бале бардоро, ман медонам ки ҳолат дар сарҳад хуб нестай ва маҳз барои ҳамин ман шумода ширкати парвоз авиара тавсия метавонам. яъне ки чӣ хел оне хеле ки ширкати парвоз авиа бардоро границабарак нест. чӣ хел границабарак нест бо ма шумо тавсия метавонам. ин ширкати ҳастай бардоро ки як чанд хизматрасониҳо доранд. якеш парвоз авиа номи ширкат худаш мегӯяд. ин ширкат билетҳои ҳавопаймо дорад ба тамоми ҷаҳон. Салом алейкум. Ягон газета авиакат надора ягон кат. Ман ягон билет мехарам, хона мерам. баъдан дигар хизматрасонӣ гузаштани граница, чӣ хеле ки ман дар видеои пешина гуфтагим, ба тавассути мошин ва самолёт. яъне ки шумо занг мезанед агар ки рафтанӣ бошен, ин бародар шуморо дар дами оташ намепартояд. агар ҳамун рӯз ё як чанд рӯзи дигарам чунин ҳолат дар сарҳадо давом дорад, лекин вақте ки шумо ин бародар да занг мезанед, ҳамун нигоҳ мекунад. вақте ки имконияти гузаштан ба сарҳад тавассути мошин нест, яъне ки ҳеҷ вақт ин одам шуморо намегирад дар ягон чанголи оташ партояд. хоб парвоз авиабардор дар болои экран. ва оғоз мекунем бардоро барномаро аз Ҳабиб Нурмагомедов ки дар бораи ҷангувари худчон чӣ мега ва баъдан давом метем фарқияти ин аз дигарош ва чизҳои ҷолибиша ки дар инҷа чӣ буд гап мезанем. хоб гӯш мекунем бардоро. Боец ММА Гаджимурад Кагиров вчера был одним из участников, которые устроили в Дагестане. Хабиб Нурмагомедов только что дал ответ тем, кто приписывает этого человека к его залу. Послушайте. Мне вот это чуть обидно, что... барои ма каме аламоваре ки ба чунин ҳолатҳо омехта мекунанд ягон намуди варзиш ё ин ки зала. Определенному залу, да, так скажем, заходить... ворид шудан ба ягон ибодатгоҳ ва ба қатл расонидани шахсҳои он ҷо ба хотири оне ки ягон дини дигара парастиш мекунанд. магар шартае ки нисбати мо сахт гап занем. ҳамин хелам фаҳмое ки ин кори бадтаринае. дар Доғистони мо зиёда аз 30 натсия умр ба сар мебаранд. бале бисёре аз истиқоматкунандаҳо мусулмонҳо ҳастанд, лекин ба ғайр аз ино христианино ҳам ҳастанд, яҳудо ҳам ҳастанд. чӣ хеле ки ман медонам дар давоми 30 сол чунин ҳолат ягон вақт набуд. ва ман намедонам барои чӣ хотир одамон меҳисобанд ки ба рафтори даҳшатнок бояд ки даҳшатнок ҷавоб дод. ин ҳолатҳоро ман намефаҳмам. به این همین حالت خیلی هم بده. ما تمام روز در تلفن نشستگیم و در 5 دقیقه راه از خانه ما آدمو را کشتند. خیلی کاری مقرری میتونه باشه. اهل و عائله ما خویشاوندای ما در اونجا زندگی میکنن. ما تا صبح در علاقه بودم، رفیقای ما زنگ میزنن، خویشاوندو زنگ میزنن که کشته هستند.
амалиёти махсуси зидди террористӣ монда мешавад. Ман чӣ гуна рафтор кунам бояд дар чунин ҳолат? Яъне ки то ин лаҳза Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи он гап зада истае ки бале рафтори ин одамо ки ба синагог ҳуҷум кардан ва ба церкв рафтори хеле ҳам даҳшатнок ай, лекин набояд ба рафтори даҳшатнок ҷавоб дод. Ва акнун мегзарем дар моменти хеле ҳам ҷолибаш дар бораи ана ҳамун одамеро ки бо зали ино якҷоя мекунанд гап задагиай. ӯ соли 2021 дар зали мо буд, як лагери тамринӣ гузаштагиай. Короче, айволник ба смешини мегзарад. Якчанд моҳ ба хиёлам ки якчанд моҳ ӯ танҳо дар зали мо буд ва ӯ тарбиятгирандаи мактаби мо нест. И дурӯға, и гап рост нест. Бале, якчанд муддат ӯ дар зали мо тамрин кардагия ва ин муддатҳо ҳатто ним солам нест. ва бале бардоро Ҳабиб Нурмагомедов метавонад ки бачаи хуб боша, мисол ман зидди ҳичи гуфтани нестам, лекин кам-кам гапҳош ҳар сарса мелишпа. Як тренировочный лагер мега буд қадимо, баъд мега 2 моҳ будак, пару месяцев гуфтак дар ҳамаҷо худтон шунавиден ва бо мегарда мега ки ҳатто ним солам набуд. мақсади гап аз он ай ки ҳамин одам дар зали шумо ҳай дар ҳамун группа ҳаст тамом. Яъне ки чунин ҳолате ҳастае ки хеле ҳам безебай. Яъне ки чӣ? Отторжение мегӯян ку, мисол мегирем, падарра ки писароша меқапанд, дастгирӣ мекунанд, ӯ падар аз кор мебарояд, яъне ки дар видеои пешина гап задем. Ва ин одамеро ки аъзои зал, мисол мегирем як примери дигар ки агар ки ҳамин одам ҳозир дар чемпионат ҷои якума бигира, ҳамаш мегӯянд ки ҳо и дар зали мо ай. Дар чунин ҳолат и пастӣ расидан, дар ҳолате ки гунаҳгорай, ҳама отказ мекунанд. Ва баъди ҳамин кор дар чи ай? Баъди ҳамин кор ҳозир хебес фикр кунӣ, мегӯяд ки агар ки хеле ҳавоаки рӯакӣ фикр кунӣ, просто ай пишти як кас баъд инода проблема мешавад. Анамияй мушкили асосӣ анамияй ки ман дар бисёр видеоҳо мегӯм, и хел набояд боша. Бале ман медонам ки як ма чунин кора ма тағйир дода наметавонам, яъне ки ман чиро гуфтаистам. Мисол мегирем, ё ки падари ҳамин одама мегӯям, мисол ҳамин одам чунин ҷиноят кардак. Падари и алоҳида одамай. Ин одам шахси ба балоғат расидагиай. Ин одам отдельно зиндагӣ мекунад. Ҷидо зиндагӣ мекунад. Бояд ки ин одам худаш ҷавоб бигӯяд. Киштанша рафтак. Агар ки дар ҳамин кор падараш даст доштанаш тасдиқ шавад, баъд бояд падараш ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Агар ки не. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки падари алоҳида одамай. Ҳамин хел мегзарем дар навбати зал. Мисол мегирем, ҳамин одам дар ҳамин зал буд, дар зали Нурмагомедов. Тамрин мекард, бой мегзаронд, лекин имрӯз чунин кора кард. Бале, гунаҳгорай, ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Ва агар ягон кас дигаре ҳам ки аз аъзои зал дар чунин кор даст дошта боша, ӯ ҳам ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Агар ки не, ягон кас набояд кор нагиранд, нагӯянд ки анаи одам дар дуруни зали шумо буд ва шумо ҳам гунаҳгоред. Не, уно гунаҳгор нестанд. Яъне ки он ҷавобгар нестай ба ин шахсе ки дар онҷа кор дорад, барои ин ки ин шахси алоҳидаа. Ва безебии чунин кор, яъне ки ворид кардани чунин ақида дар байни ҷомеа парокандагиро нишон медиҳад. Яъне ки дар лӯбои мисол мегирем, дар ҳолати худмон, ман ҳатто ном намегирам, ба забони худмон гап мезанем. Дар ҳолати худмон ки дар ҳамун крокус шидагида, бинем ки худмона мисол гунаҳгор кардана, асобина бо блогерои худмон бештар. Асобина блогерои худмона гунаҳгор кардан. Ва бинем ки ҳамун момент дар дуруни худи ҳамин халқ чӣ буд? Як бадбинӣ, як бадномкунӣ, ҳар кас дигар нисбати иш блогери худ биромада нисбати миллати худаш дигараш ҳам хел, яъне ки парокандакунӣ сар мешавад. Ва ҳамаи албатта сар мешавад аз ҳамун ҷое ки вақти намояндаи як дин ё ин ки як миллат ё ин ки аъзои як ҷомеа ба як кор гунаҳгор мешавад ва тамоми одамоеро, тамоми гурӯҳеро, тамоми ҷомеаеро ки ба ӯ тааллуқ доранд гунаҳгор мекунанд ва ин ҷомеа чунин ақидаро қабул мекунад ва натиҷааш чунин кор мешавад ва ҳамаи
парокандагиро ба вуҷуд меорад. Ҷангу, қавғову дигар корҳо бо дар дохили ҳамун минтақаву ҷомеа. ман медонам бародаро чизое ки ҳозир ман гуфтам на ҳама да фаҳмо ҳастай. Ягон ҷое чиш нестай он касе ки нофаҳмо боша ақиб матат кунен, бо айсарака гӯш кунен мефаҳмеша. Лайк мондана фаромӯш накунед агар ки касе фаҳмида боша. Касе нафаҳмида боша дубор. Ва дигар чизе ки фарқияташ аз крокус гуфтем дар чӣ буд. Ва чӣ хеле ки шумо медонед дар крокус вақте ки пайгир кардагӣ буданд одамоеро ки гунаҳгор донистанд дар ҳамун кор, гуфтанд ки ӯ яроқҳои худшона партофтанд ва онҳоро ҳам термиданд. Ба ёд дорен шумо? Ва акнун нигоҳ мекунем дар иҷара ки дар ҳамун рӯзе ки аввале ки уже хабараш баромад, яъне ки дар видеои динагӣ аллакай ма гуфтагим, зиёда аз 15 политсия ба қатл расонида шудагиай ва дар кадро ҳозир ма биёб нишон метам, дар телеграм канал мемонам. Мошини полисияст ки ра ҳуҷум мекунанд ва мошини патрула мегиранд. Инки чӣ хеле шумо дестем парондесем ва дар пешон мошини патрул мондагиай. И мошини патрул одамош полисияст ки нестанд, ҳамун боявикоанд. Мошини патрула гирифтагианд. Ака масштаби ин корро тасаввур кунед шумо ки дар то вақти ҳамин видеора 5 ё ин ки 6 каса муайян кардагианд. 5 ё 6 кас. Анака тасаввур кунед ба ҳолати крокуса ба иҷара. Қатл талафота дар иҷа бинед. Чанд қадар зиёдай. Дар иҷа уже аллакай бовар карда метавонӣ ки реални ҳамин одамое ки мебинӣ дар кадр ҳамин кора кардагианд ва хуб дида мешава ҳамашон. Чизи ғайриодӣ ва чизи ҷолибиш то айни замона ки кадрои крокус то ҳоло рӯи ҳамун одаморо кушодаша дар ягон ҷо нишон додагӣ нестанд. Дар муқоиса ба ин кор рӯи одаморо мо мебинем. Чӣ ба мисли ин одамо дар крокус дида нашид рӯи ӯ одамо. Моменти дигараш, ман ҷавози 100% хулоса бароварда наметавонам барои чӣ кор метавонад чунин боша. Бисёри аналитикҳо ҳамин хел баҳо метиҳанд дора ки ин одамое ҳастанд ки зиндагишон дар сатҳи паста ё ин ки донишон дар сатҳи паста ё ин ки ягон чиз ки маҷбур мешаванд гуфта. Не ки чунин шаҳр метиҳанд аналитикҳо. Лекин агар ки мо дар бораи ин одамое ки ин кора кардан гап занем, ин одамо чӣ хеле ки русҳо мегӯянд золотая молодёж, чунин табақаҳо ҳастанд. Яъне ки дуташ писари ӯ депутат ва бо якташ буда таи дигараш хешовандош ҳисоб мешавад ва ин одамо бизнесҳои худшона доранд ва дар мақомҳои баланд ҳастанд дар байни халқ. Ин одамо ягон одаме ки ба сум эҳтиёҷ дошта бошанд ё ин ки ягон одаме ки ақлшон кам боша, ягон чиз дигар боша, ин хел нестанд. Ана ҳамин ҷашта хеле ҳам ҷолиб мешавад ки ониш ки чӣ инора ин қадар сахт ба ин кор маҷбур карда. Ин момент аллакай намедонам таҳқиқӣ мебарад ё намебарад, лекин агар ки мо ба қафо нигоҳ кунем дар ҳолати крокус, аз ӯ ҳам то ин вақта ҳичи баромадагӣ нестай. Албатта ки ҳам баромада наметавонад ягон маълумоти дигараш, лекин агар ки хелбаҳо бутем, общи ситуатсия метавонад дар ин кор таъсир бирасонад. Яъне ки общи ситуатсия чӣ? Общи ҳолати худи ҷанг, худи муноқишаву худи нотинҷие ки дар Федератсияи Русия гузаштааст айни замон бо Украина. Чунин корҳо метавонанд ки таъсири сахт бирасонанд ва шумо фаромӯш накунед ӯ ҳуҷуми дигарам ки рух додагӣ буд ва Кадиров гуфтагӣ буд ки ҳамаша бикушен. Дар ӯ ҷа ҳам яҳудо сабаб шудагӣ буданд. Ба ёд дорен ин кора. Ҳолате ки дар ҳамун кишвар рафтаестай ба мардум як почерки махсус нишон метаҳад, яъне ки ҳал кардани мушкилӣ ба тавассути зулм. Мисол мегирем, хай мардум мебинад ки Россия мушкилӣ мисол пеш омад, рафта ҷанг мекунад ба як ҷои дигар. Барои бо ҳал кардани бо мушкилӣ бо зиёдтар шудан ба Северная Корея меравад, аз уҷа яроқ дастрас мекунад, дигар ҳам хел мушкилиро ҳал мекунӣ. Хай нигоҳ мекунад, нигоҳ ҳам ки занаш ягон мушкилӣ омад, занаш ки ҳам хел бояд ба зулм ба зурӣ ҳал кунӣ. Ё ҳам мегиранд ҳамун правители худшона копировать мекунанд ба мисли ҳамун. дар қонунгузории Федератсияи Русия пешниҳод шудагиае ки бояд қабул кунанд чунин қонуна дар Уголовни кодекси Россия барои муҳоҷирати ғайриқонунӣ. Яъне ки одамое ки даромад ба даст меоранд дар рафти ташкил додани
муҳоҷирати ғайриқонунӣ тамоми дороиҳои ӯ гирифта шавад. Пулу молу ҳар як чизе ки дар рафти чунин ташкилот ба даст меоранд ҳамаё бояд ки кашида гирифта шавад. ва дар инҷа ҷолибае ки чӣ ба фақат дар ташкил додани муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар дигар ҳолатҳое ки ба даст оварда мешавад пулу молу бойгарӣ ӯо чӣ ба кашида гирифта нашавад. Агар айвора бигем бикашанд бигиранд чиновнико ҳама камбағал мешаванд, бароям намегиранд боша. Чӣ метавонад, чӣ кор метавонад барасонад чунин қонун агар ки қабул шавад? Боз ҷабр дар сари муҳоҷири бечора меояд. Ва дар инҷа одамо агари хебестан фикр кунанд бигӯянд ки хай ин қонуне ҳастае ки пешгирӣ карда шавад барои ташкилоти муҳоҷирати ғайриқонунӣ ҳамаш тобе ки легал мешавад. Не, ин қонунҳое ҳастае ки ҳамин тариқ мисол душвор кардани умуман ҳаракати муҳоҷир, барое ки агар прямой ҳамхе рост душвор кунӣ метова вид намешавад. Агар ки ба ин хе қонунҳо хай ту уже дар қонун чӣ мекунӣ ки хай чунин қонун аста хай мушкилай хай изхуса, лекин дар натиҷа обши бор мебиёяд дар сари худи муҳоҷир. Ҳатто як тағйироти хеле ҳам хурде ки иваз кардани ягон ҳуҷҷат агар боша, шумо худтон мебинед ки дар як мигратсиони служба мерай чанд қадар очрада ё ин ки як патентгирӣ мерай тоатош қатӣ мешинӣ ки ин як чизи оддие. Агар дар ҳамин ҳолат як чизи ҳамонро тағйир битан, медонед ки чанд қадар кор мушкил мешавад. Мисол мегирем бигӯяд ки патентҳоро ҳама иваз кунад, вообще дига патент мегиранд. Медонед ки чӣ намуд талпа мешавад, чӣ намуд кор мешавад, чӣ намуд мушкилӣ мешавад. Барое ки ҳамун процесс чӣ хеле ки ҳастай плавно рафтеста, ҳамун плавно нарушад мешавад. Ва ин ихе тағйиротҳо ҳам ана ҳамун чизе ки плавно рафтеста ҳамонро нарушад мекунад, бо мушкилӣ сар мешавад. иш мутаассифона албатта ки агар ки чунин қонуна қабул кунанд, яъне ки ҳол айни замон ин пешниҳод шудагиае. Дар инҷа бугӯе ки умедворем ки қабул нашавад, чизе бугӯй нагӯй, ҳақиқат ҳамие ки обши, агар ки обши дар умумо бугем, ин муддати 2 солае ки аллакай ма гуфтаистам ки уже дигар Россия барои муҳоҷирати корӣ намешавад. лайк монда дар канал фаромӯш накунед. Бародаро фикр кардан дар комментария бинависен. Видеои нава интизор бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.